ҳарчанд қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон воридот ва муомилоти маводи тарфгариро манъ намудааст, аммо ҳамасола дар арафаи иди соли нави мелодӣ милитсия чунин қонуншиканиҳоро ошкор месозад. Гузориши навбатӣ якчанд ҳолати ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб шудани шаҳрвандонро дар миқёси вилояти Суғд инкос менамояд. бо назардошти хавфнокӣ ва оқибатҳои нохуш чун оташангезӣ ва ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштан дар Тоҷикистон муомилоти маводҳои тарфгарӣ манъ карда шуда, ҳама гуна кирдори алоқаманд ба маводи тарфгарӣ амали ғайриқонунӣ буда ҷавобгарии маъмурӣ ҳам ҷиноятӣ дар пай дорад. Аммо ҳамасола дар арафаи иди соли нав чунин кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ бо баҳонаи дилхушӣ авҷ гирифта, асосан ҷавонону наврасон ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. давомидаҳаи аввали моҳи декабр мақомоти милитсияи вилояти Суғд аллакай 6 ҳолати муомилоти ғайриқонунӣ бо маводи тарфгариро ба қайд гирифта, маҷмуан 54741 адад маводи тарфгарии садодиҳандаро, ки маъмулан хлопушка мегӯянд, мусодира намуд. Масалан, дар ҳудуди шаҳри Бӯстон санаи 4 декабр навраси 16-сола хонандаи мактаб ҳангоми ба фурӯш баровардани 24000 адад маводи тарфгарӣ бо номгӯи Трения боздошт гардид. Ба ҳамин монанд санаи 7 декабр кормандони милитсия дар ҳудуди ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шаҳрванд Муллобоев Дилшод Муҳаммаҷонович соли таваллудаш 2001-ро барои ғайриқонунӣ нигоҳдории маҳсулоти пиротехникӣ боздошт намуда 24000 дона хлопушка мусодира намуданд. Аз рӯи далелҳои ошкор гардида дар асоси талаботи моддаи 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. мақомоти корҳои дохилӣ аз шаҳрвандон талаб ва хоҳиш менамояд, ки ба хотири ба даст овардани манфиати пулӣ меъёрҳои манъкунандаи қонунро сарфи назар накунанд. ҳамчунин муроҷиати мо ба волидон аст, ки дар ин самт фарзандонро назорат ва оқибати чунин амалро фаҳмонанд.